сухан дар бораи муҳоҷират рафт. Ҳар барномае ки аз Амрико нашр шавад дар шабакаи YouTube, аксари одамон як савол метиҳанд. Ки чӣ хел ба Амрико биёем? Дар бораи омадани Амрико мо ҳар дафъе ки бо хештавори худ ба воситаи телефон суҳбат мекунем, якум салом алейк, дуюм савол. Кай моҳе мебарӣ? Кай моҳе мебарӣ? Мо дар кай виза рӯй мекунӣ? Ва чӣ хел мо равем? Ман худ аз 2007 то 2012 дар Амрико будам. Онҷо хондем, гаштем, баъд рафтем. Баъд мо дар ҳамон Тоҷикистон як ширкат шудем, дастгирии донишҷӯён. мо барои одамоне ки мехоҳанд Америка ва Европа раванд ҳуҷҷат тайёр мекардем. Бисёр одамон нодуруст мефаҳмиданд, хиёл мекарданд ки мо виза гирифта метиҳем. Не, мо виза гирифта наметонем. мо фақат ҳуҷҷатҳошонро пешниҳод мекардем, тайёр мекардем ва сафархона медаровадем барои гирифтани раводид. Акнун Америка омадан аз ҳама роҳи беҳтаринаш ин бозӣ кардани лотарея ва бур намудани грин кард. Дар ин ҳолат дар ҳақиқат ин лотарея аст. Агар мисол дар тақдири насибатон бошад, чун мо одамои мусулмон ҳастем, тақдири насиб мегӯем. Агар бошад, мисол бурд мекунед, мебиёед. Пеш одамои чӣ хел мемоданд? Аксарияти одамои бисёр ҷавонои мо омадагӣ ҳастанд бо визаи студентӣ, яъне F1 буд. ҳамон сола то 2012, 13 то 14 медод барои шаҳрвандони худон. Баъд аз он ки бисёр шаҳрвандо омаданд, ҳаёти образи Америкаро диданд ва гуфтанд ки мо дар ҳаминҷа мемонем, меҳнат мекунем, баъд оилаи худамонро дастгирӣ мекунем ва чизе ки дар ҳаминҷа кор мекунем, мисол барои дастгирии оила рӯй кунем, ин барои иқтисодиёти Тоҷикистон ҳам як фоида мешавад. Мо дар инҷа кор кардем, пулро дар онҷо рӯй кардем, Тоҷикистон ҳам пешравӣ мешавад гуфта. Ва дар ин барои ҳамин бисёр одамон дар инҷа монданд. баъд ман кас иммигратсиони бо мефаҳмонанд, статусшонро алиш кардан, тип визи, мисол раводидошонро алиш кардан ва дигар баҳонаҳо қадри ҳами Америка ба монданд. Баъд сафароти Америка дид ки дирӯз як кас вай гуфт ки чӣ хел равам, ман гуфтам ки тамошо када биед. Баъд тамошо када чӣ хел месам, ман гуфтам ними Амрико тамошо омадагӣ. ҳамҷа тамошо. Ман баъд омадон ҳамҷа монданд. Бисёриашон статусшон легальне, бисёриашон нелегальне. Лекин акун гуфтанд ки мо беҳтар аст ки ҳамҷа кор кунем ва оилаамонро дастгирӣ кунем, ҳам барои худамон фоида, ҳам барои оила фоида, ҳам барои давлат фоида. ва сафороти Америка дид ки бисёр ҷавонои мо Америка омада истодаанд ва барнагаштоданд, барои он баъд ҳамин беҳад сахт гирифтанд. То есть document requirements мегӯянд, ҳамон вақте ки шумо документҳои пешниҳод мекунед, ҳамонро ба ҷиддӣ нигоҳ кардан мебуранд. Мебинанд ки кадоме дар ҳақиқат маблағи рафта хондан доранд, дар ин ҳолат раводид метиҳад. Ва бибинед ки одам мисол хулас карде. Ман худамам аз ноҳияи Исор аз қишлоқ дар ҳамон солҳое ки ман якум бор Америка омадам, мо спонсор тайёр кардем, ин ҳуҷҷатҳоро тайёр кардем. Баъде ки мисол сафороти Америка донист ки ҳамин ҳуҷҷатҳоро мисол ҳуҷҷатҳои даставерни не пурране, ҳамин одам дар ҳақиқат мисол қишлоқ омадагӣ, мисол бисёр акун сатҳи дониши забони англисиро надоранд, забони русиро надоранд. Баъд ваё ҳайрон шудам, гуфтанд ки ин ҷавон на забони русиро медонад, на англисиро медонад, лекин Америка бо пул рафта хонданӣ бештараш ки аввал дар ҳамин ҷо ёд гирад, баъд равад. Баъд ҳамин критериё мондан, баъд раводид доданро кам кардан, беҳад кам кардан. Беғарз ин омадан Америка бо B1, B2, яъне туризм буд. Тамошо, чӣ хеле ки шумо сухан кардед, тамошо. Дар ҳақиқат ман мисол ва история одамон мебинам. Вақте шумо анкета пур мекунед барои гирифтани раводид, онҷа мепурсад дар 5 соли охир кадом давлатҳо бо шумо будед. Мисолига ёки мисол виза ҳам паспортро мегиранд, варақ мезананд, дар варақош раводид нест. Баъд вай фикр мекунам, ман мисол ин ҷавон 25 сола аст. Хуб, ин мехоҳад Америка тамошо равад. Лекин дар ҳаёт аз Тоҷикистон берун набаромадааст. Ҳажи ёки Колоб, ёки Бадахшон, ё ҳатто Ӯзбекистон нарафтааги. Ин чӣ хел Америка меёд? Ин уҷа подозрение ба. Мисол да, акун ба забони тоҷикӣ шубҳа ба меафтанд. Шубҳа ба меафтанд ки ин одам матем мерад, ин потенсиални иммигрант. Ин уҷа ҳамҷа мерад, ҳамҷа дар мемонад. Барои ин ин тип виза B1B2 доданро бас карда. B1B2 мисол ин туристический или гостевой мекун. Гостевой некун ҳозираш бояд дода истодааст. Ба ки? Ба онҳое ки фарзандонашон
грин карт агар бурида омадаган ё ки шаҳрвандӣ доранд ва барои падару модарашон фарз мекунанд ки омада ҳамҷа 1 моҳ 2 моҳ то 3 моҳ тамошо карда раванд. Дар ин ҳолат B1 B2 визаи гостевой меҳмониро дода истодааст фақат барои одамое ки синни солашон аз 45-50 боло. То есть ҳамун категория потенсиални иммигрант ба намедарояд, дар ҳамун одамо виза дода истоданд. Барои ҳамқа шаҳрвандои гиромӣ, бисёриятон дар инҷа хеш тавор доретон. ҳама вақт медонам ки ба онҳо ба алоқа мебурӯетон, инҳоро илтимос мекунанд ки моҳонро Америка бар. Ино мегӯянд ки илоҷ надорад, баъд шумо ай хеш ай дигар хафа мешед. Ин хатост. Дар ҳақиқат Америка ба бештар аз ҳама роҳи осонаш бештараш ҳамун бозӣ кардани грин карта ва пур кардани грин карта ё ки агар тақдиратон баланд кунад ягон американец ё американкаро дар Тоҷикистон ёфта мисол документари издивоҷ карда омадан ё ки ҳатто онлайн шинос шуда мо бисёр касоро тавсия мекунем ки ҳамхел роҳҳо кади омадан мумкин. Айнхен ки бачаи амма мана мебара Америка виза мекуна мебара, ин гапо ҳамаш дурӯғ аст, ин нодуруст ҳаст ва аз якдигар ҳам хафаем нашаветон. Барои ки Америка омада сразу шумо аз якум моҳ омада Lexus гирифта аз дуюм сол мисол мошин хариду хона кардан наметавонед. Инҷа мушкилои худашро дорад. Мисол мебед, ҷои хоб, ҷои зист, кор, донистани замондон. Ин ҳамун маъноро дорад ки шумо аз нол сар мекунед. Бахташон хандиду омаданд. Акнун омаданд ба ҷое мебиёянд ки давлате ки умуман низоми идоравиш комилан дигар аст ва дар ин ҷо масалан мисли ки дар ватанҳои худашон буданд, хуб фақат Тоҷикистонро нагӯем, ҳамаи кишварҳои собиқ шӯравӣ. Дар кишварҳои собиқ шӯравӣ як чизи маъмул аст ки фақат худат меравӣ, идора ба идора мегардӣ, очират меистӣ, навбат меистӣ. Аммо дар ин ҷо ин хел нест. Шумо дар идораҳо шояд қабул намекунанд ва як низоми мураккабе ҳаст ки оно фаҳмидан дар кор. Акун шумо ба ҳамон муҳоҷирои инҷа омадагӣ чӣ ёрдам мекунед? Чӣ тавсияҳо медиҳед? Чӣ корҳошонро буд мекунед? Буридан ин маънои омаданро надорад. Чун пур кардан аввал маънои буриданро надорад, бурд карданро надорад. Ҳамин сол агар хабаратон бошад, мо қариб 500 нафар ба пур кардем. Вақте ки пур карда тамом кардем, ҳама чиз маҳкам шуд, баъд аз он сар шуд, кай грин карти ман мебурад? Мана кай равам? Кай мерам? Равам чӣ кор мекунам? Баъд ман ба онҳо гуфтам ки бед аз аввал грин картатон бурад, дуюм визатона гиред, даромадед Амрико, шумоям мондан даромадан, баъд он тарафаша фикр карда мебинем. Барои ҳатто вақте ки шумо визи иммигратсиония мегиред барои грин карта, ин маънои онро надорад ки шумо хонатона фурӯшед. Тоҷикистон ба ҳама чиза маҳкам карда баъд биёед, ин маънои онро надорад. Яъне ҳатто вақте ки шумо виза иммигратсионӣ гирифтед даромадед Амрико, офисери иммигратсионӣ метавонад шумо боз ба Тоҷикистон аз сарҳад намонад даромад. Аз сарҳад намонад. Чунки визаи шумо ба департаменти консулӣ метиҳад, дар омадан шумо дар ин ҷо таможнӣ мегӯем ку boarding and custom service, гумрук шуморо тафтиш карда иҷозати даромадан ё надаромадан наметиҳад. Барои омадан сараввал чӣ кор кардан дар кор? Сараввал пеш аз Амрико омадан бояд мақсад мондан дар кор ки одам чӣ кор кардан мехоҳад. Агар хоҳед Амрикоро давлати страна возможностей, давлати имкониятҳо мегӯянд. Яъне масалан мегирем ягон одам дар Тоҷикистон орзуи духтур шуданро дошт, аммо шароити духтур шуданро надошт, шароити хонданро надошт. Баъд вақте ки Амрико мебояд, дар кадом синну соле ки бошад, ман медонам одамое ки дар синни 40 солагӣ сар карданд, яъне ҳамон орзуи худро амалӣ кардан ва даромадан. ин ҷо дар кадом синну соле ки бошед хондан айб нест. Одамо дар синни 40 солагӣ метавонанд умуман касбу кори худро дигар кунанд. Барои ҳаввал пеш аз ҳама вайҳо бояд донанд ки ба чӣ мақсад ин ҷо мебиёяд. Масалан дорандаи грин карта омад, чӣ ҳуҷҷатоша тайёр мекунед? Акнун чӣ хеле ки мо мегӯем ҳаёти мо ҳози
то ковиду баъди ковид ҷудо шудагӣ барои вай то ковида барои онҳо фақат бояд $220 месупориданд immigration fee барои ҳар як аъзои оила барои грин карта баъди он ки он пулро супориданд баъд грин карта мебиёд инҳо метавонанд ин пулро аз худи тоҷикистон ҳам истода пешакӣ супоранд дуюм вақте ки аэропорт дохил мешаванд ҳатман бояд як бори дигар адреси худро аз назар гузаронанд чун пеши мо бисёр одамҳо мебиёнд грин карташон гум шудааст яъне адреса дар аэропорт хато додагианд ё адреса вақти анкета пур кардан адрес дигару ҳозир адрес дигар барои ҳавай ҳатман бояд аз назар адреса як бор дигар гузаронанд баъд social security office раванд нигоҳ карда нашинанд худаш мефирсонад гуфтанд на ҳама вақт social security office ҳамун рақами ягонаи андозпорандаро мефирсонад бевай рақам шумо ягон ҷо кор ёфта кор даромадан имконият надоред барои ҳавай вақта сарф накунед рафта social security office ё ариза супоред агар аризатон бошад хай хотиратон ҷамъ мешавад ки ӯзои кор процесс ба рафта истод пеш рафта истодааст. Накун шумо чӣ кӯмак мекунед ҳамоноба? Мана ҳозир чандин шаҳрвандои мо буриданд, накун ҳамин хел гӯем ки сумкаҳошон дасташон ба интизор ки ҳамин сафорати Қазоқистон кушода шаваду биёянд. Хуб биёянд шумо чӣ ёрдам мекунед? Мо ёрдам метавонем ҳамон пули иммигратсионро супоридан ва агар адресашон навшуда бошад адресашон аз системаи иммигратсиония ва иваз карда метавонем то грин карташон ба адреси худашон гум нашавад. баъд чӣ хеле ки гуфтам то ковид ин чиз тоиз метавонистанд офис раванд social security документашонро супоранд ҳозир ин чиз имконият надорад фақат ба тариқи телефон занг мезанед метавонед рақами social security номершона гиред агар додагӣ бошанд метавонед social security номерро гиред агар надода бошанд ин вобаста аст аз он ки агар коргари ходими social security office агар зарур донад метавонад ин одама ба корхонаи худ даъват кунад то бинанд дар ҳақиқат бинанд ки ҳамин одам аст тарҳо дар он ҳолат баъд аз 2 ҳафта social security ба хонашон фирсонда мешавад. масъалаи одамое ки нав мебиёнд масъалаи одамое ки хона мегиранд бисёр дар ин ҷо фиребҳоям ҳастанд ҳатман як бори дигар мегӯям пеш аз як кора кардан 3-4 каса ҳатман пурсед одамое ки дар ин ҷо бисёр зиндагӣ кардагианд то ки дар доми фиребгарон наафтед. хуб фикр мекунам ҳамон грин карташона гирану ба назди шумо биёянд шумо ҳамаи он роҳу равиша ба онҳо нишон медиҳед як ба онҳое ки масалан тамошо омаданд ё ки сайёҳ ҳастанду мехоҳанд монанд барои онҳоям барои гӯем ки тағйир додани мавқеашон кӯмак мекунед? албатта ин яъне ин одамҳо худашон чӣ мехоҳанд дар оянда чӣ кор кардан масалан донишҷӯ мехоҳад ки визаи корӣ гирад донишҷӯ хоҳад визаи корӣ гирад албатта бо ҳамаи намуди ҳуҷҷатгузорӣ ёрдам метем масъалаи визаи корӣ гирифтан камтар душвортар аст барое ки пеш аз визаи корӣ ба як донишҷӯ гирифтан бояд аввал вай корхона ба вазорати меҳнат запрос яъне ҳуҷҷатҳоро пур карда фирсонад вазорати меҳнат labor certificate гуфтагӣ чиз доранд ҳар якта коргар ба ҳавай labor certificate метиҳанд таро дар он ҳолат корфармо метавонад коригара гирифта ба расмият дарорад ва дар оянда худо барори корашон натиҳад грин карта гиранд. бисёр одамое ки бисёр намуди ҳуҷҷатгузорӣ бисёр намуди статуси худро алиш кардан ҳаст дар ин ҷо ҳама аз он ба он нигоҳ мекунем ки худи мизоҷ чӣ мехоҳад чӣ кор кардан. хуб амин NYC Express Document Services метавонад ки тамоми мушкилиҳои вобаста ба ҳаёти муҳоҷираташона кӯмак кунад. бисёр вақт ман чӣ хеле дар шумо мегӯям бисёр занг мезананд бисёр вақт ҳатто ёрдам карда натонамам ба ҷои зарурӣ мефиристед. мақсади ҳамин кор ҳамин офис дар он буд ки вақте ки бисёр мушкилӣ мешавад одамо кати кор кардан чизи осон нест бисёр мушкилӣ мешавад лекин аз ҳамин дар ҳамин рӯз ду кас ассалом гуфта дарод мо аллакай рӯза мухус барое ки
камтар ҳам бошад худро дар ватан ҳис мекунем. Барои ҳавай чӣ саволе доранд, чӣ муроҷиате доранд, худамо ҳамон корам накунем, ба одаме ки боварӣ мекунем ба ҳамон одам мефирсонем. Дар асос гӯем ҳаракат мекунем тоҷик бафирсонем, чун ҳамин стереотипе ки тоҷик ба бовар намекунанд, ман мехоҳам ҳамин чиз аз байн равад. На барои он ки ман хизматрасонӣ мекунам ё ягон касе дигар мекунад, барои ки ҳар як суме ки тоҷик ба метед бо як қисмаш Тоҷикистон меравад. Дуруст. хеле гем ки ишораи хуб. Албатта ки як кас ба ёрдам намекунед, чанд кас ба як тоҷик ба по хезад, чанд тоҷики дигар дар Тоҷикистон обод мекунад. Ана ин хеле шумо медонед, мо гурӯҳҳо дар Telegram дорем, дар Viber дорем. ҳамин як навора мепартон дар байни 1 соат 2 соат чанд қадар маблағ ҷамъ мешавад, барое ки мардуми мо мусулмон аст, то есть дилаш тоза аст. фаҳмидед, барое ки ба 1 сум 2 сум ягонтаи мо бой намешавем, якдигар ба ёрдам мешавад. дуруст. вақте ки мо аз ҳамватану ҳамдиёри худ хизматрасонияша истифода мебарем, ҳамин маблағ ба Тоҷикистон меравад. ва мо ҳуқуқшиносои тоҷик дорем ё не дар амрико? Бисёр ҳастанд. бисёр инсони беҳтарин, Рустам Назришо, ман медонам, акаи Мустафо Давлатов, Хосият, пай Хосият, Азиз Ҷураев, ҳами қадарашонро медонам. хуб, бад нест, яъне ки мо ҳамҷиёрони худамон дорем. Он роҳе ки шумо ба ягон американец нишон намедиҳад, мо нишон дода метавонем, чун менталитетамон фарҳангамон як аст, чун ҳамаи мо муҳоҷирем, ҳамон роҳа гузаштем. дуруст. одаме ки дар ин ҷо таваллуд шуд зиндагӣ кард, мо дидгоҳи дигар дорад ва мисли мо мумкин азоб кашида, ҳама ин чиза омӯхтагӣ набошад. дуруст. хуб, анакнун боз агар дар поёни суҳбат ишора карда гузарем, шумо гуфтед ки ба тарҷумаи ҳуҷҷатҳо ҳам машғул ҳастед ва ҳамчунин тасдиқи ҳуҷҷатҳо ҳам дар шакли боз апостил. ин чи аст? дар масал чӣ ҳуҷҷатҳое тарҷума мекунед ва чӣ хел апостил шумо дар мекунед? Тоҷикистон хона доред. хона номи шумо, расмият ба номи шумо, барои шумо лозим аст ки доверенность, яке ваколатнома фирсонед. лекин агар ман нотариус ҳам ту ваколатномаи ба шумо карда тиям, вай ваколатномаи дар Тоҷикистон қабул накарданашон мумкин. барои он ки ин ваколатномаи қабул кунанд, Гаакская конвенсия гуфтаги чиз аст дар бораи апостил. ман худ дар гузашта дар вазорати корҳои хориҷӣ кор мекардам. мо документҳои легализовать мегуфтанд, легализовать мекардем, то есть ба расмият медаровардем. бисёр процессаш мушкил буд. ҳозир баъд аз он ки Тоҷикистон аъзои конвенсия, Гаакская конвенсия шуд, ҳозир ҳуҷҷате ки дар тамоми кунҷи дунё апостил кардагӣ дар Тоҷикистонам қувваи юридикӣ дорад, он қабул карда мешавад. дар масал хеле ки гуфтам, шумо ваколатнома кардед, ба номи хоҳаратон фирсондед, бояд он кас хонаи шуморо фурӯшад. барои он ки дар оянда ягон мушкилӣ нашавад, ҳамон ваколатномае ки шумо кардед, ман имзои шуморо тасдиқ кардам, бояд литсензияи ман ва ҳуҷҷатҳои ман санҷида шавад аз тарафи Secretary of State мегӯем. аз тарафи ҳукумати амрико вазорати адлияи Нью Йорк номери идентификатсионӣ дода мешавад. ҳамон баъд бо ҳамон ҳуҷҷат шумо Тоҷикистон меред ва ё аз худи Тоҷикистон истода бо ҳамон номер, бо ҳамон рақам тафтиш мекунанд, дар система мебинанд, ҳама чиз қонунӣ, баъд процесси хонатона фурӯхтан ё вай давом медиҳад. дуруст. ана инро апостил мегӯям. ба ғайр аз он апостилро мешавад дар апостил не, ҳамин ваколатномае ки дар Тоҷикистон қабул кунам мешавад дар сафоратхона кардан, лекин хеле ки ҳамаи мо медонем, сафоратхонаи мо дар Вашингтон 5 соат раҳ рафтан, 5 соат омадан. аз дигар штатҳо шояд парвози 10 соат аст. да, ҳамон пуле ки шумо апостил ба медед, ҳамон 2 баробар расход мешавад. аз ҷои коратон чанд соат минус мешавад ба шумо, бо ягава кори, бо бисёр корҳои худатон қафо мемонад. барои ҳавай чӣ гӯем вақти худро сарфа мекунанд, бо маблағи худ ҳуҷҷатҳоро апостил мекунанд. ташаккури зиёд. ва ҳамчунин ҳуҷҷатҳои хурд мисли шиноснома, шаҳодатнома ва масалан тарҷума мекунед? тарҷума мекунем. дар амрико фақат он ҳуҷҷатҳоро апостил карда мешавад ки аз худи амрико баромада бошад.
баранги шаҳодатномаи таваллуди шаҳрванди амрико, шаҳодатномаи никоҳ, шаҳодатномаи фафт ва ғайраҳо. дуруст. Ва онҳое ки масалан муҳоҷирое ки аз Тоҷикистон бо ҳуҷҷатҳои тоҷикӣ мебиёянд, онҳое чӣ кор мекунед? тарҷума мешавад, чихе гуфтем сертифицированный перевод мешавад. Инро дар ҳама мақомотҳои амрико қабул мекунанд, талаб мекунанд ки нотариальный печат доштагӣ бошад ё ки переводчи худи тарҷума агар сертифицированный печат доштагӣ бошад, ҳавай печат мемонад. Инро аллакай дар ҳама ҷо қабул мекунанд, дар ҳама ҷо ба кор меоянд. Яъне шумо ҳам метавонед ҳуҷҷатҳошона бемалол тарҷума кунед. Фақат агар диплом дошта бошед, дипломатона инҷа процесс аст, evaluation мегӯянд. Агар evaluation кардан бошед, шумо мекунед ин кора? ҳоло ин кора карда намекунем, но процесс то есть биёянд фаҳмонда дода метавонам чӣ кор кардан дар кор, чун худам ба бисёр вақте ки худам ҳамин кора кардам, бисёр вақта гирифт ҳамин масъалаи дида буромада омӯхтан. барои чи як касе ка бояд 3 рӯзаша сарф кунад, вақте ки мебиёд ман метавонам дар 5 дақиқа фаҳмонда тиҳам. ҳамун дипломашона зарурият мешавад ки Тоҷикистон ба бурда апосил карда биёянд. инро вазорати корҳои хориҷа ба мекунанд. агар худшон рафта натунанд, метавонанд ваколатнома ягон кас бафирсонанд, карда мефирсонанд, бо корашонро давом медиҳанд дар инҷа хонданашон. сайҳона раҳматҷон, ба шумо ман муваффақияти зиёд орзу мекунам. азбаски суҳбатамон хеле ҷолиб шуд, имкони дар бораи масалан зиндагии шахсии шумо фарзандотон пурсидана наёфтем, лекин хуб ки дар як шаҳр зиндагӣ мекунем. шумо намудҳои хизматрасонии гуногуна доред ва тамошобинои азиз, воқеан дошт будани чунин марказ бисёр муҳим аст ва ин гуна хизматрасониҳое ки инҷо номнавис шудааст, дар як барнома гуфта намешавад ва мо шояд боз вомехӯрем, суҳбат мекунем ва боз гӯем ки оид ба намудҳои дигари хизматрасонии шумо ба ҳамватанонамон маълумот медиҳем. ба шумо ман муваффақият орзу мекунам. соли наватон муборак бошад. ташаккури зиёд барои шумо, барои он ки вақтатонро ҷудо карда омадед, барои чунин иқдоми беҳтарин. боварӣ дорам ки бисёр ширкатҳои тоҷикӣ, бисёр хизматрасониҳои тоҷикистонии худамон ба он равшанӣ меандозед то ҳамагон огоҳ бошанд. бисёр иқдоми беҳтарин. фикр мекунам ки ҳам ба фоидаи мизоҷу ҳам ба фоидаи одаме ки хизматрасонӣ мекунад, ин бисёр фоидаи калон дорад. ташаккури зиёд, хуш омадед. ташаккури зиёд ва боз то гӯем ки хайр намегӯем, то дидан мегӯем. то дидор. ташаккур.